салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро, ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва зангулаи канала пахш кунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментария фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешрави мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. Opel седан аст бародаро, солаш 96 сол, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. бародаро, мошин состоянияш беҳтарин аст, соҳибаш дар Россияй, хонада бекор ҳозирашда, камтар гардолуай, дига ягон камбудӣ надорад, краскаш беҳад тоза, ягон сарапино надорад, матоъ коробка хатдоиш 100%, задагӣ пӯстагӣ надорад. мошинчаи беҳтарини камрасходе бародаро, 10 литр газ ё ки бензинда қариб 100-150 километр мегардад. хулоса мошин бе ягон расходай, фақат мешинӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархша 40 та мега. хайдори ане боша, бародаро мега кехел дигарам дорам, мега мақсад ки падаркаш мекунам. касоне хайдор ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти аниқа аз соҳибаш дастрас кунед. эълони навбатии мо бародаро, мураввии фурӯшӣ ҳастад ки солаш 2022 сол, сӯзишвориш бензин, 150 куба, ҳолаташ беҳтарин. бародаро бисёртар мепурсида, як ёфтагӣ инна состоянияш хуб бош. як бародар гирифтагӣ 2-3 моҳ истифода бурдагӣ, Россия рафтагӣ, бекор дар хонашу ҳамаш 100%, на ходовай, ҷош дазаводил мешавад, ягон камбудӣ надорад. фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар ноҳияи Қабулиён, нархша 23 та гуфта шудай, хайдори ане боша, бо муомила дорад. касоне ки хайдор ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мураввӣ дастрас кунед. BMW E90 аст бародаро, солаш 2008, сӯзишвориш танҳо бензин, кузов седан, объем 2, коробка автомат, ҳолаташ беҳтарин. мошин бародаро бениҳоят мошини хуб аст, старт стоп, мултирул, сиденёр лифт, кожаный салон, матоъ коробка ходовой 100%, задагӣ пӯстагӣ надорад, кондитсионер дорад, ях. мошин хулоса бе ягон камбудӣ, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, нархша 75 та гуфта шудай, хайдори ане боша, бо муомиларам дорад. бародарони хайдор ҳастед, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти иловагиро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини навбатӣ бародаро, BMW 5 аст ки бародарда сум дар кор аст, рошна арзон мефурӯшаш. солаш 96 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 2.5, коробкаш механик, ҳолаташ беҳтарин. бародаро, гази бензин кор мекунад, гази Евро 4 задагӣ, матоъ коробка ходовой 100%. мошин бе ягон камбудӣ ва расходай, бародар камтар маззаш нестаст, рошна мефурӯшаш бо нархи арзон, танҳо ҳуҷҷатош бичидагиай. қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, нархша 32 000 сомон мега. хайдори ане боша, биё мега мошина ай пеш бина, бо савдошам мекунад. марҳамат бародарони хайдор ҳастед, рақамҳои рӯи экранда занг занед, маълумоти аниқтар аз соҳиби мошин дастрас кунед. дигар мошин боша бародаро, Vectra A ҳастай, солаш 92 сол, сӯзишвори гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. мошин ходовой бародаро, ҳама 100% кор мекунад, ҳуҷҷатам дорад. қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, нархша 18 та мега, хайдори ане боша, савдо ҳам дорад. касоне хайдор ҳастед, барои маълумоти аниқа ба даст овардан, рақами рӯи экранда занг занед, маълумоти дигарро аз соҳиби мошин дастрас кунед.
Бародароне ки аз тараҷи караван пурсидагӣ буда, як тӯёфтагием солаш 99 сол. Сӯзишвори гази бензин, кузови универсалӣ, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хубай. Мошини бародар гази бензин кор мекунад, мотор, коробка, ходовои соз ҳама ҷош 100% бе ягон камбудӣ қарор дорад. Дар шаҳри Исфара, нақша 64 мега. Мошини хар бошад, биё пеш бида мега савдошон мекунем. Касоне харидори аниқ ҳастед, рақами рӯй кунада занг занед, маълумоти дигаре соҳиби мошин дастрас кунед. Бародарон, ин буд якчандта мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира барои фурӯхтан ё реклама дошта бошед, дар номерои имо ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва касоне каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шавед, чунки ҳама рӯза аз наврҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгириятон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо ҳастед. Хайр то наврҳои оянда.